буҷаи соли ояндаи 2019 тоҷикистон нисбат ба буҷаи соли ҷорӣ 13.2% ва ё 2.8 миллиард сомонӣ бештар хоҳад буд. тарҳи буҷаи соли ояндаро рӯзи ҷумъаи 23 ноябр Файзиддин Қаҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон муаррифӣ кард. Ба гуфтаи вазири молия, ҳаҷми бахши даромади буҷаи соли 2019 аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои даромад 23.8 миллиард сомонӣ таррезӣ шудааст. даромади ҷории бюҷети давлатӣ бо дар назардошти хавфҳои эҳтимолии фискалӣ дар ҳаҷми 17.5 миллиард сомонӣ, аз ҷумла аз ҳисоби воридоти андозҳо 16.3 миллиард сомонӣ бо афзоиши 1.5 миллиард сомонӣ, воридоти ғайриандозии 1.2 миллиард сомонӣ бо афзоиши 158.5 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шудааст. ба гуфтаи вазири молия, дар ҳамкорӣ бо созмонҳои молиявӣ ҳаҷми қарзҳои грантӣ барои пуштибонӣ аз буҷаи соли оянда дар ҳаҷми 300 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шудааст. ҳаҷми бахши даромадҳои буҷаи соли 2019 ба ҳудуди 23% маҷмӯи маҳсулоти дохила баробар аст. дар ҳаҷми умумии даромадҳои буҷаи соли оянда саҳми даромад аз андозҳо 67.2%, даромадҳои гумрукӣ 29.4% ва дигар мақомот 3.4% баробар аст. хароҷоти умумии бюҷети давлатӣ дар соли 2019 бо назардошти касри он дар ҳаҷми 24.2 миллиард сомонӣ пешбинӣ шудааст, ки нисбат ба бюҷети таҳсилгардидаи соли 2018 ба маблағи 2.8 миллиард сомонӣ зиёд буда ба 30.9% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар мебошад. хароҷоти ҷорӣ аз ҳисоби маблағҳои бюҷетӣ 18. вазири молияи Тоҷикистон гуфт, дар буҷаи соли оянда мисли солҳои қаблӣ соҳаи иҷтимоӣ бартарӣ дошта бештар аз 53% бахши хароҷот ба ин соҳа ихтисос шудааст. вобаста ба имкониятҳои бюҷет ва имкониятҳои фароҳам меяд, шояд мо боз дар оянда масъала баррасӣ кунем, лекин ҳозир дар бюҷети соли 2019 зиёдшавии музди меҳнат ҳозир пешбинӣ шудагӣ нест. аммо теъдоде аз вакилон мегӯянд, ҳарчанд буҷаи соли ояндаи Тоҷикистон иҷтимоӣ аст, аммо бо манзури ҳамин имкониятҳои маҳдуд барои пуштибонии иҷтимоии қишрҳои осебпазири ҷомеа кофӣ нест. маош ва нафақаи кормандони ҳифзи ҳуқуқ бояд ки зиёд карда шавад. масалан дар имрӯз ин масалан кифоя нест ва инчунин нафақаи тамоми ятимон ки ё падар ё модар надоранд ё ин ки ва ятимони кул баъди хатми синфи 11 онҳо аз хона интернатҳо берун мешаванд ва онҳое ки масалан дохил шуданд онҳо стипендия мегиранд, хуб бо хобгоҳ таъмин мешаванд, вале ки онҳое ки дар ягон ҷо дохил нашуданд ё ки ҷои кор наёфтанд, онҳо дар қадди кӯча мемонанд. вакилон пешгӯӣ мекунанд ки буҷаи соли ояндаи 2019 Тоҷикистон иҷрошаванда аст, агар ҳаводиси фавқулодаи иқтисодӣ ин равандро халалдор насозад. ё ки мумкин вазъи иқтисодии ҷаҳонӣ, вазъи иқтисодии шарикони мо, хусусан масалан таҳримҳое ки имрӯз нисбати Россия карда истодану карданиянд, метавонад ба иқтисоди Россия таъсир расонад. азбас ки мо яке аз шарикони стратегии Россия ҳастем ва маҳсулоти зиёд дар қаламрави Россия мефурӯшем, хоҳ нохоҳ ин вазъият ба мо ҳам таъсир мерасонад. он вақт мумкин ки даромадҳои аҳолӣ кам шавад. даромадҳои аҳолӣ кам шуд, хуб андозҳо кам мешавад, андози иҷтимоӣ кам мешавад, андоз аз даромад кам мешавад. замони баҳсу баррасиҳои тарҳи буҷаи соли 2019 теъдоде аз вакилон аз коҳиши ҳаҷми хароҷот дар бархи соҳоти муҳим, махсусан марбут ба тавлидоти соҳаи кишоварзӣ нигаронӣ карданд. аммо масъулони таҳияи тарҳи буҷа менеҷменти заифи он бахшро дар коҳиши ҳиссаи буҷа ба он бахшҳо муттаҳам медонанд. акнун